ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам ва дӯстдорони Сомонаи Авто ТВ. Дӯстони азиз, имрӯз 25 октябри соли 2024 навор кардам баҳри шумо. Хуллас навори имрӯзон беҳад навори хуб мегзара. Ба ҳазур да ҷои бароҳат бишинен навори имрӯзара тамошо кунед. Мошинҳо гирифтагиам аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Исфара, Кӯни Бодом аз ҳар нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. Мошинҳо аст Opel Astra F, Daewoo Nexia аст, Mercedes-Benz S-Class, C-Class, E-Class, хуллас ҳамин намуд мошинҳоро гирифтагиам имрӯз. Дӯстони азиз, агар ки шумо бихоҳед ки ма хона ёки мошин ёки замини шуморо рекламагузорӣ кунам, дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳаст. Марҳамат муроҷиат кунед, дар ноҳои оянда мегирам, эълонаш мекунам хона мошин заминтона. Меҳмон бошӣ бардор, фаромӯш накӣ як дона лайк ва подписатсияра дар канал. Дӯстони азиз, касе ки дар ноҳияи восеъ замини фурӯшӣ дошта бошед, агар 2, 3, 4, 5, 6 сотиқ фарқ надора, хулас то нами 6-7 сотиқа акамон замин хар ҳаст, нами рақамҳои ҳамои. Марҳамат занг бизанен, дар ҳақиқат замин боша, агар аз ноҳияи восеъ районаш кадом тараф боша, хулас фарқ надора, замин хар аст мега. Бардораи восеъгӣ касе ки ҳамин навори маро тамошо кайста бошен, агар дошта бошен замин, марҳамат ҳамин ака мехар мега. Харидори аниқ мақсад ки муроҷиат кунен, савдо кунен заминотона. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунен аз номи канали Савдо ТВ. Бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, Шаҳри Нав, Шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. Ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марҳамат занг зада бортонро равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. Дӯстони азиз, ба эълони якми имрӯзон мегзарам инак. эълони якмон равон кардан Opel Astra F ки дар ноҳияи Фархор қарор дорад. Айни ҳол солаш 1993 бардоро. Бензин плюс газ, кузоваш хеҷбек. Абиё моторш 1.6, коробкаш механика бардоро. Нархаш 16000 сомонӣ боз муомила дорад. Ина марҳамат бардор, касоне ки Astra F хар ҳастен, ҳатман занг занед муроҷиат кунед. 4 балои нав, утилизатсия надорад, хулас ҳуҷҷатош будшидагӣ мега камон. Агар маъқултон боша, Opel Astra F 1993 имсол дар Фархорай. Рақамҳои акамон ба +796 673 2102. ҳатман занг бизанен, боқимонда маълумото шайхиди яка бипурсен. қатиш хуласи гап муомила кунем бардоро. Ба эълони дуюмон мегзарем. эълони дуюмон Daewoo Nexia ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Айни ҳол солаш 1996, нархаш 25000 сомонӣ, бензин плюс газ. Абиё моторш 1.6, коробкаш механика. дӯстон, хитон чӣ хеле ки дидестен Opel Nexia ҳамин хел ҳолат, ҳамин хел састаини. Айни ҳол рақамош 802 79 79 79 бардор. Телефон дастиша, WhatsApp-аш 989 11 22 91. дӯстон, марҳамат ида WhatsApp дора, мошин нав ай мега, балнош нав, састаиниш соза акай. хулас ягон нақс надорад, мегири мошина фақат газои бардор. ина марҳамат 25000 сомонӣ боз муомила дорад. хулас ака намедонам аз чӣ сабаб 25 мега. эълони сеюм. дар комментария оли бисёри шумо менависед ки Nexia нахуб 25 боша, састаини хубша бардоро 30 меган ози мардум. Opel Astra F солаш 1994 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Astra F 94, салонаш хатон дидесен. Нархаш 15000 сомонӣ, бензин плюс газ, кузови седан. Абиё моторш 1.8, коробкаш механика. дӯстон, рақамҳои акамон 933 25 12 12. ҳамин рақамода WhatsApp дорад. срочно пул дар кора мега. барои ҳамин арзон фурӯхтастемеш. техосмотр, утилизатсия нав, хулас кузовш тоза, чашка варид надорад, 4 балон нав, пачка, чехол нав, аккумулятор нав, хулас ҳамаш 100%.
дигар арзон намеша мега бардоро ҳамин қадар. марҳамат ҷелантона бибинед. ба эълони чорумон мегзарем. эълони чорумон ваз 012 хулас дар шаҳри Душанбе қарор дорад. айни ҳол акамон гуфт ҳамира савдо кардан дар Корай нархе ки 14000 сомонӣ мондагӣ боз камтарак муомила карда мешавад дар шаҳри Душанбе. айни ҳол солиш 2005 бензин плюс газ объем моториш 1.6 нархиш 14000 сомонӣ боз хулас каме муомила. рақамҳои акамон 985 88 35 43 ҳамида WhatsApp дорад. ҳолати мошина хитон дидестен. ду моҳи дига ҳуҷҷат дорад. балнои пеш 90%, ақафо бошад 70%. вариантҳои алишиам мебинем. газ бензин ҳардуш чотка кор мекунад дар як заводи яъне. мошин сирбакай марҳамат бинежалентон. эълони панҷумон намегзарем инак. эълони панҷумон боз Opel Astra F чорни свет бардоро. солиш 1990 дар Конибодом қарор дорад. айни ҳол балнош ахтон дидестен дискои нав чотка мошин нархиш 22000 сомонӣ мега. бензин плюс газ кузовиш хеҷибек хайра объем моторши 1.6 коробкаш механика дӯстон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега. айни ҳол хулас марҳамат рақамош мондагем 750 000055. агар желентон боша марҳамат занг занг муомила кинед дӯстони азиз. ба эълони шашмон мегзарем дӯстон. эълони шашмон Daewoo Lacetti акин нигоҳ кунед чӣ хел ҳолати мошина састанаш беҳад хубай дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ қарор дорад. айни ҳол солиш 2004 бардоро. нархиш 36000 сомонӣ. дар комментария ҳатто ки сироғ кардан ака гуфтен Lacetti-мон ина баъри шумо Lacetti 4 дар электропакет нархиш 36000. бензини газ ҳардаш кор мекунад. кузовиш седан объем моториш 1.6 коробкаш автоматика бардоро. мотор шахтон чихе ки дидестен ҳолати мошин бад нест. састанаш бақагӣ рақамо 555 55 24 65 дӯстон. мошин кузовиш 100%, мотор 100%, коробка қатъи краскош 100% бардоро. хулас ягон грам расход намекунӣ. танҳо документ мекунӣ мегирӣ ҳамякӣ мегарди намқа дар дорад. ҳолати мошин бад нест. исуса ҳамаш хубай бардоро. мақсад моторшам ба упаковка кагӣ. эълони ҳафтумонда мегзарем. эълони ҳафтумон Daewoo Lacetti солиш 2006 дар Душанбе қарор дорад. айни ҳол нархиш 32000 сомонӣ боз муомила. бензин плюс газ кузовиш седан объем моториш 1.6 гирани. салонаш тоза дарунаш мошин хулас састанаш бад нест. коробкаш механика. рақамон 989 0707 WhatsApp дора акаун марҳамат занг занен. мошин дар ҳолати хубай. кондитсионер кор мекуна. гази орачор дора. хулас ҳуҷҷатош то охири сола яъне ки солунай. харидори аниқ боша занг бизана мега камтар дигар боз муомила дора. ина марҳамат дӯстони азиз Lacetti сироғ кардем дар комментария Lacetti гузоштем. бинависед аз кадом маркаи мошин махбуб боша насиб боша дар наврҳои оянда арзон шуда ёфта пешкаш мекунем. эълони ҳаштумон намегзарем инак. эълони ҳаштумон Mercedes Benz C-Class. ин мошин раисияй арзон неки нархаш. салонаш беҳад хуб баъд неста чотка кагӣ. хулас солиш 1995 дар Хуҷанд қарор дорад. нархиш 34000 сомонӣ. сӯзишвориш дизел яъне ки саларка. кузовиш седан объем моториш D коробкаш механика. рақамо 31 71 95 55 ҳамида WhatsApp дорад. хулас мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. хадовоиш нағз мотор расход надорад. хулас салон тоза. техосмотр утилизатсия нест. ҷои шидаш мега занг бизанем бо муомила мекунем чанқае ки акамон багахадаш. ина марҳамат як мошини раисӣ баъри шумо гузоштем 95 сол. эълони ниҳумон намегзарем инак. эълони ниҳумон Mercedes Benz боз C-Class солиш 1991 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. айни ҳол
нархш 33000 сомонӣ бензини холӣ, кузовиш седан, объем моторш 3.2, хулос камтара калонтар будааст. Неки 33000 нархш. Мотор 3.2, коробкаш автоматика, дар салонш кожа, ҳамаш хулос. Рақамҳои акамон 771 01 04 03 дӯстон. Мерседес Кабана мошин дар ҳолати хубай. Краскаш нав, салон тоза, утилизатсия дора, хулос ҳуҷҷатош неки буд чидаги. На марҳамат. Касе ки маъқул боша, агар зуртон бараса бардоро занг мизанен, акада муомила кинен, рафта мошина калтоша ай дасташ бигирен. ба эълони даҳуми имрӯзон мегзарем. Инак эълони даҳумон Mercedes-Benz S-Class солаш 1996 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Айни ҳол нархаш 23500 сомонӣ, бензин плюс газ, кузовиш седан, объем моторш 5 бардоро. 5 ровна, 5 биқаги яне. Коробка автомат. Рақамҳои акамон 904 02 96 16. Мошин як главни нақс дора, главни яне дард дора ки мотор надора бардоро. Дига ҳама ҷош хуб, ягон грамм хирошидагӣ, бугӯй пусидагӣ, чашгоруш ҳатто варид надора. Ҳамин қадар ки моторш мекунӣ бардоро. Ина марҳамат, мошина мефаҳмем, баъзе шумо занг мизанем. Ба эълони 11-мон мегзарем. Эълони 11-мон боз Mercedes-Benz, боз S-Class. Солаш 1993 дар Исфара қарор дорад. Айни ҳол нархаш 40000 сомонӣ. Бардоро натарсен, и моторш ҳаста, ӯ пештарак мотор надошт. Хулас бензин плюс газ, кузовиш седан, объем моторш 4D. Коробка автоматика, рақамо 988 89 6501, WhatsApp дора. Хулас мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Касоне ки агар желани дошта боша, мақсад бифаҳма мошина чӣ дард дора ё ки не, рақамҳои WhatsApp ша ина мондем, охири 6501, ҳатман акамон дахидашта занг мизанем, муомила кинен, нависен дар WhatsAppш. Масъалаи алишишам мебинем, мега ивазшам мебинем. хулосига ба 12-ҳам эълонмон мегзарем дӯстон. эълони 12-ҳамон Hyundai Sonata дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. хона ҳам, мошин ҳам дар Хуҷанд бисёр арзона бардоро. Солаш 2007 дар шаҳри Хуҷанд 45000 сомонӣ бардоро. Hyundai Sonata 2007. Гази холиай, кузовиш седанай, объем моторш дейровна бардоро. Коробка автоматика, хулоси гап. Рақамҳои акаон 920 40 41 70. Мошин ҳолатш хуб, яъне состояниш нақс. Мотор 100%, коробка 100%, ходовой 100%, бално 70%. Малярни кор дорад, техс мотор 1 сола. Харидори аниқ занг мизана, мега боз камтар дига муомила мекунем, бисёр ненеки. эълони 13 монда. эълони 13-мон Mercedes-Benz иш C-Class. Солаш 1995 дар Турсунзода қарор дорад. Айни ҳол дар ноҳияи Турсунзода қарор дорад. Нархаш 43000 сомонӣ, бензини холӣ. Акар шумо ушуша хит кардем ки бензини холӣ бошад, моторшам зурай. Кузовиш седан, объем моторш D, коробкаш автомат бардоро. Рақамон 972 72 77 72. WhatsApp аст, 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия дорад. Чашкош умуман сарам гуфтагӣ нест, ҳатто яъне ки 100%. маълумотҳои бештар тариқи телефонӣ, марҳамат занг мизанед, срочна фурӯхта мешавад. Салоношда гап нест. Ҳамин мошин серьёзния. Варианти алишша мебинем. Алиш мешавад ба ягон Opel конкретни мақсад. Ина марҳамат варианти алишиам дошта будааст. Хулас ягон Opel мести, бологи ягон суми дига мерай мошина мегирӣ. Моторш D 03 фарқ мекуна ай Opel. Ба эълони 14-ҳамон мегзарем. эълони 14-ҳамон Hyundai Elantra бардоро. Hyundai Elantra солаш 2005 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархш акамон 45 мега, бо муомила дора. Арза меам 45 мондаги Hyundai Elantra соли 2005 боз муомила дора. Бензин плюс газ, кузовиш седан, объем моторш 1.6, коробкаш механика. Хулас
рақами акаумон 004 55 30 22. ина марҳамат дӯстони азиз занг бизанен хунда элантра дар шаҳри Душанбе рай режда гаштаги худас балонош 65-70%. мотор коробка ходовоиш ҳамаш 100%, яъне ки ман проблема надора. Масъалаи документ шахтун занг бизанен бардоро бипурсен суроғ кунен, яъне маълумоти бештараш тариқи телефонӣ. дӯстон дар ҳаминҷа ба анҷоми барномаамон мерасем. баҳри меҳнатҳои мо як донаи лайк ва подписатсиро фаромӯш накунед. касоне ки нав ома бошен, агар ки шумо бихоҳед ки ма мошини шуморо ё ки хонатона ё ки замин фарқ надора дар эълони оянда, дар навори оянда бигирем, мисли ҳамин инсон реклама гузорӣ кунам, яъне ки дар эълон бигзоримаш, агар савдо карда натавониста бошӣ бародар, марҳамат ватсапи мо муроҷиат кунен. насиб боша эълони оянда дар хонаи шуморо ё ки мошин ё ки замини шуморо мегирем, намхел реклама гузорӣ мекунам. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед, навори моро тамошо кардед. аз шумо миннатдор ҳастем. то наворҳои оянда паноҳтон ба худо дӯстон.